тамошобинони азиз, грандиозни акция дар киртои Дубай. Марҳамат, успед кунен, биёен. Нигоҳ кунен, ҳамаи ҳами киртое ки дидестен тоза моли Дубай 1600 сомонаи. Аз ҳисобе ки бори нав омад аллакай гирифтану дутаи сетаи яктаи мондагай акция эълон кардиян 1400 сомон. Инай гили нави навай нигоҳ кунен то поёнша ҳам хел чӣ дора, гилча дора, остиношам хушрӯям зебандаи танада. Марҳамат, каседа дар корай ҳатман биёнена пӯшидагии хучонам ҳамаш 1400 сомон. Бархтои тоза Дубай падбаланд беҳад фасон. Духтарако рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Ман страничкашонам отметид мекунам. Марҳамат, бо метонен ки кати хучонам суҳбат шавен. Инаишам бинен эксклюзивай хушрӯй астай ки ай пеш кабути электраяй тамошобино. Блескшда гап нести набинен охи. Афсус ҳамин аворда наомадастай блескош. Леки шумо биёен ай пеш ё ки нависен доставкатон кунан я бор бинен да маҳқултон мешава. 1400 сомон сезони туёяй, сезони идай. Марҳамат, метонен ина 1400 сомонда анамхе аз фурсат истифода бурда 1600 1700 сомона бархта харидорӣ кунен. Мана марҳамат, кадомеша мегирен 1400 ҳами айни замон 1400 сомонӣ шидагай. Инаи моделшам хушрӯвай. Духтарако нигоҳ кунен. Чӣ тавре гуфтам кам мондагай. Дӯстони азиз, барои ҳавай ҳамаи ҳамин моли Дубай якум сорта ҳамаша 1400 кардагиян. И 6 фасон, и 6 фасон моделҳои беҳтарин. Дӯстони азиз, дер накунен. Шумо бо нависен суратоша мепартоян, ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен, дара ва как бурда шумода мерасонан агар размеротон монда боша. Эксклюзивни киртои фасони Дубай тамошобино. Марҳамат, бренди Глория. Ино 2200 сомонан ҳамаи ҷода. Марҳамат, ҳози кам мондагиай акция эълон кардагиян. Бисёрош размер мондаги нест. 1800 кадом 1700 кадомеша мегирен. Духтаро эксклюзива нигоҳ кунен, ҳар ҷода нестан. ҳамаи ҳами кори дастӣ рафтагай. Баъд ина сангчоошона бинен чӣ хушрӯчай. 1700 сомонӣ иҷада оз чанд моделш мондагай. ҳамаш нами бренди Глория тамошобино. ина касе гирифтагай худаш медона ки ино чӣ хели брендану чансма брендан. Марҳамат, кадомеш дар кортон меша бинен чӣ хел моделакои хушрӯш мондагиай. Размеротон дуруст бигира. Духтаро ина 1700 сомонӣ додестиян. ина иша бинен чӣ хел необычни фасонай. Бархтошон оригинал тоза Дубай. Духтарако ҳичи намешидагӣ. Ана инош ду дона мондаги. Иам аму бренди Глорияй 1500 сомонӣ. Баъд ана ира бинен духтаро қа хушрӯва. Ира бинен охи ҳамаи ҳами кори дастӣ рафтагай. Аҷоиботай. Ҳамеша мамун нархай 1700. Мана 1700 сомон. Мана и сабзш аст. Ана и бардобшам қа хушрӯя пеш. ҳози маш мода кори дастиша нишон тим да. Мана беҳтарин ай бовар кунен. Ҳам необычни, ҳам хушрӯ, ҳам ҳар кас надора охи хелиё. Мана марҳамат, дар кортон бошад. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Бинависен, биёен ай пеш бинен ё ки дархост кунен доставкатон кунан маҳқултон меша. Айнаи як дона мондаай. Ира чанд каден? 900 сомони 1200 1300 сомай 900 сомон кардагиян. Марҳамат, аз инам метонен ки интихоб кунен доставкатон кунан. Даррав доставкатон мекунан. Киртагир бошен, киртае ки ҳеҷ ки надошта боша, фақат хитон дошта бошен, инам бренди Глорияра бигирен. Ваяй камтаракайда эксклюзивай, барое ки нархи нисбат ба дигарош қиматтаракай, барои вай камтар меорам бренди Глорияра. ина духтаро чӣ хел фасонак. ҳамаш моделҳои хушрӯ. Кадомеша мегирен. ҳози акция шидагиай. нархошон 1700 сомон. инаи пӯшидаги хучонам аҷоиботай нигоҳ кунен да. ҳамаи ами кори дастиай. на аҷоиб фасон. цветшам хушрӯи ба духтаро шитоб кунен. тамом нашида дархост кунен. Духтаракои хушрӯ, касоне ки киртои Дубай гирифтанӣ бошед, ина як модели беҳад фасону нежни нозук гуфтигапо. Марҳамат, нигоҳ кунен, скромниай беҳад хушрӯай. Нархошон 1300 сомон буданд. ҳози акция рафтестай кам мондагай 1000 сомонӣ кардагиян. нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯай. аҷоибот бо танадам қафасон меиста одамзебай. тоза бори Дубай якум сорт. Бархтошон ҳамаш ваяя алманалай. Марҳамат, ини моделша чанд карден? Ваям 1000 сомон.
оригиналоша духтаро ина дар кор боша. биёин бо айпеш бинен. боварӣ дорум ки айпеш диден маҳқултон меша. шоколадновиша бинен чӣ хушрӯ. мана талха барг дора, сиёҳ дора, шоколаднови. баъдан ае ки ҳозир нишон додан модели сиёҳша биненда хитшон пӯшидагиян. ирам 1000 сомон оригиналош. ина дӯстони азиз инчунин якта дига болопӯш ҳастай. ино ҳамо 800 сомоян. ин чанд сом шид? 600 сомон то 70-75 кило размер мешава. хулоса дӯстони азиз духтаракҳои хушрӯ анамихе моделакҳои фасонтон дар кор боша. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. муроҷиат кунен. дар равакак доставкатон мекунанд. инаям хушрӯа 600 сомон. ина кирташам бинен чихел фасонай. ҳамаи ҳами 4 таи дигар монда будаи. ҳамаи ҳами бори худчонай духтаро дасти аввалай ҳамаша эксклюзив чинда овардагианай дубай. нигоҳ кунен ҳамаш сифатош хубай. хеле заказной нестай дӯстони азиз. марамат метавонен ки бо биёин айпеш хитон муқоиса кунен, бинен ҳама тарафа, баъдан харидорӣ кунен. турецкий пастельный белье тамошобинони азиз нигоҳ кунен чихел хушрӯвай аҷоибот фасон чанд намудуш ҳастай. ина марамат дар кортон бошад ҳатман биёен. нархошон чандиян инора? Инош 400 сомоне, ваш 500, 400, 500, 550 сомон. Ина турки касе да дар кор боша ҳам қасифатошон хушрӯай духтаро. марамат духтарои хушрӯ арусако дар кортон боша намхе пастельни фасони турки ҳатман нами хӯарак да бинависен. дарав доставкатон равон мекунад. ё ки биёен айпеш бинен ма рақамоша мемонам бо бинависен шумо да мефаҳмонанд. инчунин тамошобинони азиз нигоҳ кунен ё пояфзолои хушрӯ шлёпкаҳои фасон доранд. кадомеша мегирен ҳамаш да скидка рафтестай. ина марамат нархошон ай чанд сом то чанд сом ай? ай 200 то 300 сомона. ай 200 то 300 сомон Дубай оригинал. ана 100 сомонашам будай. инчунин духтарако нигоҳ кунен. иҷада пижама, пинюар, чизе ки мегирен турки. мана нижни бельёи турецки ҳам ҳастай. полотенцои хушрӯам ҳастай. подарочнию дигар халатоям ҳастай. ҳамаш моли туркияй. марамат духтаро рақамошон ҳаст дар рӯи экран. ина чизе дар кор айтона комплектакора бинен чихел фасонакан. бинависен ами хӯарак да бо шумо да мефаҳмонанд. ана ин жимпиракора тоза турецкиҳои 850 сомай 450 кам мондагем. дута мондай чанда мондай? нархошона 450 сомон кардаган. марамат биёен маълумоти бештара ай худаш бигирен духтарако. хоҳен омада ина мисол ай пеш тамошо када интихоб кунен. хоҳен дархост кунен дар равакак шумо да доставка равон мекунанд. ана зелора 250 сомон кардиян. размерошон кам мондагиай. марамат зелора хитон медонен чанд сомай? 250 сомон ҳоқа фасонай аҷоибот. хушрӯгии материалора бинен тамошобинони азиз. тоза моли Дубай сангчоша бинен. мана нигоҳ кунен оқи чи хушрӯвай ҳамаш сангои оригинал. ино 1,5 материал ай дедона мондай ҳамаги акция эълон кардиян. нархошона 1200 сомон кардагиян. марамат касе да дар кораи духтаро иш санги вай ҳаранга буд ку духтаро иша бинен бо сангаш хеле сафед каси якҷояя. мана нигоҳ кунен иқа бархаташ хушрӯвае. мана ҳам сангчаҳош ҳам бархаташ оригинал беҳад фасон духтаро. успед кунен ина дар кортон боша нависен доставкатон мекунанд 1200 сомон. баъд амбре касе амбреҳои оригинал мепурсид. марамат ино чанд пулан? 850 сомон буд. ҳозир 700 сомон кардагиян. амбреҳои Дубая як либоси мондагия ҳозир иҷада як ранги дигашам аста. мана 750 сомон. марамат духтарако касе да амбре дар корай муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. ё биёен ай пеш хитон тамошо кунен биненда. баъд як материали фараноз доранд. ана ин 3500 сомона материал ай чанд сом каденира? 2700 сомон. арусако духтарако марҳамат ира бинен иқа хушрӯ либоси охиронаш мондага. ина касе успед куна 3500 материали Дубая дар 2700 сомон метонен ки аз ами хӯарак харидорӣ кунен. як бурак пеши хӯарак биёен шумо бороша бинен. ҳам қа буракҳои хушрӯ бисёр дора. ана хеле сеткаҳои Дубай ҳаст.
1700 сомон буд. ин арӯсако шумода дар корай марамад 1700 мара ҳози 900 сомон кардаган. беҳад арзон кардаган. мана ин моделшам ҳастай. ишам хушрӯчай. ина кадомешам мегирен 900 сомон. беҳад нархш дастрас шидагиай. ина духтаро медонен хитон ки ҳами чандсма материалай. биёен ина арзон шид харидорӣ кунен. духтарако нигоҳ кунед ин чихе сумочкои эксклюзиви фасон омадагиай. ҳамаш моли Дубай. то охири навора тамошо кунен. ҳозир ма шумода ваёшам нишон метем, шарфошам нишон метем. ира нигоҳ кунед чихе фасон. иҷада бо ин хеле комплект мекунен. комплектш чанд сум меофта? иқа хушрӯай. комплектша 900 сомон. нигоҳ кунен арӯсак кода духтаракода ина ягонҷо туй рафтанӣ бошед. 1200 сомон комплектша. мана нигоҳ кунен ҳамқа хушрӯай борошон. марамат беҳтарин новинкаҳои фасони хушрӯ омадагиай метавонен дархост кунен. махсуса мешавинен. охи чихе хушрӯай. и пойафзол надорад? аҷоиб хушрӯча. ана тамошо бино. инчунин дариҷа ҳастай шарфҳои фасони Дубай. шарфҳошон аз 130 сомон сар мешава то 200 сомона. ҳамиқа хушрӯай шарфҳошон. ира бинен. марамат тамошо бино. омада ай пеш ина. ишаишда фасон, ишаишда фасон. ина беҳтарин вариантҳо. ҳамаш брендои машҳури Дубай. тамошо бино нигоҳ кунен. ва ира бинен чихе хушрӯая гилда михе сангча бировардаган қулаб кардаган. ина ино ку тамошо бино. ина брендора хитон медонен Амир. ино 300-280 сма шарфоя. ки иҷада чанд смай? 200 сомон. марамат бо хитона гарден бинен бозора мефаҳмен чанд сма шарфай чанд сми кардагиан. хоҳен биёен ай пеш тамошо кунен шарфоша бороша. и хоҳарака ҳамқа борои хушрӯ бисёр овардай. ина пад бренд гучиёи хушрӯ омада будай. мана хулас аз ами 130 сомон то 200 смара шарфи хушрӯ дора. тамошобинони азиз нигоҳ кунен чихе куртои фасони Дубай яктаи дутаи мондаи арзон кардагиан. марамад ина каседа дар корай. нархошон чанд сумай ёра? ина чанд сум буд пеш? 900 сомон буд. якта мондаи 600 сомон. ай пушидаги хитон чи? ина 1200 сомон буд. ҳозир 800 сомон шудаги. нигоҳ кунен ҳамаш сангчадор беҳад хушрӯ. баданаи вилветом қа хушрӯаи курто 500 сомон шудаги. 800 сомон буд. ҳозир 500 сомон шид. айно чи? 650 сомон. ина тоза турки 650 сомон. духтарако бадани двойка чи? қа халатаки фасонай. ира бинен духтаро аҷоибот 600 сомон. марамад рақамошон ҳаст дар рӯи экран. касе имконияти омадан надорад нависен. ина двойка оригиналоина туркиё 500 сомон. двойкаи брукушкати. касе имконияти омадан надорад бинависен доставкатон мекунанд. ина нигоҳ кунед чихе хушрӯ двойкача. марамад аз инам беҳтарин вариантҳо ҳаст. биёен ай пеш бинен. ҳамаям ҷа ҳозир яктаи дутаи мондагиай ҳамаша аксия эълон кардагиан. ира чанд кардаен? мана ино 900 сомон шидагиай. духтаро марамад яктаи дутаи мондагиай успед кунен. ина дар кортон боша. ҳатман бо омада пӯшен бинен.